салом алейкум дӯстони азиз, доктор Умар Азизов ҳастам. имрӯз тасмим гирифтам ки то ба якчанд саволҳои аҷоиби дигари шумо ҷавоб гардонам. дӯстони азиз, барои оное ки мепурсанд ки клиникаи Евромед, яъне он ҷое ки мо фаъолият мекунем дар куҷои шаҳри Душанбе ҷойгир аст, ман як навори кӯтоҳ карда дар телеграми худ гузоштам ва фаҳмондагӣ ҳастам ки шумо чӣ хел клиникаро метавонед ки ёбед. ба телеграми ман ки дар рӯи экран мебинед дароед ва бинед. барои ба назди ман омадан ё ба назди духтури асаб доктор Алиҷон Ҷобиров, ё ин ки духтури кӯдакона доктор Олим, ё ин ки духтури занона Шаҳназ Кафарӣ, ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, ба рақамҳои клиника аввал занг занед, баъд биёед. хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро. якум пурсидааст ки доктор Умар, фарзанди ман ки 7 сол дорад, мардонагиаш ва мояҳояш хурди бад аст ва зиёд фарбеҳ шуда истодааст. чӣ кор кардан лозим аст? хуб, якумин коре ки шумо бояд анҷом диҳед, ҳар чӣ зудтар ба назди духтури кӯдакона биёред. танҳо пас аз маслиҳат бо духтури кӯдакона мешавад хулоса кард, чунки дар бисёр ҳолатҳо шояд кӯмаки эндокринолог, уролог, ҷарроҳ низ лозим шавад. шумо бояд фавран кӯдакро ба назди духтури кӯдакона баред, чунки дар бисёр ҳолатҳо мутаассифона ин метавонад ки оянда ба бенаслӣ оварда расонад. ин хел ҳолатҳо бениҳоят зиёд вомехӯранд. дар клиникае ки мо фаъолият мекунем, духтури кӯдаконаи бениҳоят хуб аст. доктор Олим беморонро қабул мекунад. агар духтури бовариноки хуб, духтури бовариноки кӯдакона лозим бошад, назди доктор Олим биёред. саволи дуюм менависад ки доктор Умар, барои чӣ ҳангоми гап задан бо телефон бо духтар ё оилаи худ ё ягон чизи бемаънӣ дидан оби мардонагӣ меравад? хуб, инро физиологическая уретрарея мегӯянд ва ҳангоми ба қавле возбужденӣ аз мардонагӣ мебарояд. ин моеъ бояд моеъи беранг бошад. инро ғадудҳои уретра ҳосил мекунанд ва дар ин ҳолат ҷои хавотириаш нест. ин беморӣ нест. вале агар ҳамон моеъ бӯи ғализ кунад ё ранги сурх дошта бошад ё зарча ё дигар ранг дошта бошад, ҳатман ба духтур муроҷиат кунед. ин метавонад аломати бемориҳои гуногуни системаи шошаю таносул бошад. инчунин оби простата низ метавонад аз мардонагӣ беихтиёр холӣ шавад ки инро простатарея мегӯянд. ин ҳам метавонад ба қавле нормально бошад, вале инчунин метавонад аломати бемории простатит бошад. ба ҳар ҳол духтур муайян мекунад ки ин физиология аст ё ин ки беморӣ. барои ҳамин аввал назди духтур равед. ин бениҳоят муҳим аст. хуб, мегузарем ба саволи сеюм. менависад ки доктор Умар, пас аз табобат дар клиникаи шумо дар назди духтури асаб доктор Алиҷон Ҷобиров вақти ҳамхобагиам то 20 дақиқа зиёд шудааст. пеш аз табобат 1 дақиқаам набуд. ин ягон зарар надорад. хуб, бовар кунед, бемори аҷоиб будааст. доктор Алиҷон Ҷобиров, духтури асаб ва равонпизички клиникаи мо ягона духтуре аст ки дар 90% ҳолатҳо агар бемор тез тамомкунӣ дошта бошад ҳангоми алоқаи ҷинсӣ ва аз рӯи системаи асаб бошад ё ин ки первишная бошад, онро табобат мекунад. вале боз мутаассифона ин хел бемориҳо ҳастанд ки пас аз табобат ҳам ягон гап бояд зананд. шумо барои табобат омада будед, барои тез тамом кардан. агар ки доктор Алиҷон шуморо табобат карда бошад ва то 20 дақиқа давом кашад, хуб, фикр мекунам ин беҳтарин аст. ягон ҷои зарар надорад. фикр мекунам он тез тамомкуние ки шумо доштед 1 дақиқаам намекашид, он зарараш бисёртар буд. дар ҷавонӣ вақте 3-4 маротиба метавонӣ алоқаи ҷинсӣ кунӣ, ба ин чиз аҳамият намедиҳӣ. яъне алоқаи ҷинсӣ якум дар бисёри ҳолатҳо 1-2 дақиқа мекашад, лекин аҳамият намедиҳанд, чунки дуюм сеюм маротибааш дароз мекашад. вале бо мурури вақт, вақте ягон беморӣ пайваст шуд, вақте ки дуюм ва сеюм маротиба гум мешавад, баъд аҳамият медиҳанд ки якум маротибааш тези бад будааст. баъд ба назди духтур мераванд. хуб, шумо дидед ки тез тамомкунии шумо пас аз оиладоршавии шумо, яъне 1 солам гузаштааст, то ҳанӯз гум шудагӣ нест. пас як бор аз муоинаи духтур гузаред. ин хуб мешавад барои шумо. мегузарем ба саволи чорум. менависад ки доктор Умар, ман 1 маротиба алоқаи ҷинсӣ мекунам ва дуюм бор хоҳиш нест. 2 маротиба дери баъд метавонам карда. одатан 1 маротиба мекунам, тез тамом мешаваду дигар наметавонам. чӣ кор кунам? аввал аз ташхис гузаред, ягон дору нахӯред, назди духтур равед. аввал бояд муайян кард ки сабабаш дар чӣ аст. 10 маротиба шояд зиёд шуда бошад гуфтагӣ ҳастам ки проблемаҳои алоқаи ҷинсӣ қариб тамоми намуди он, ҳамаи онҳо якчанд сабабҳо доранд. сабабҳояш метавонанд шамолзанӣ дар системаи шошаю таносул бошад ба мисли простатит, уретрит ва ғайраҳо, ё метавонад асабҳо бошанд, ё бемории ғадуди сипаршакл, фишорбаландӣ, қанд ва ғайраҳо. сабабашро ки ёфтем, табобат кардани он мушкил нест. аз ҳама кори мушкил ин ёфтани сабаби беморӣ аст. назди мутахассис равед, аз тамоми ташхисҳо гузаред ва табобат гиред, чунки гум шудани хоҳиши алоқаи ҷинсӣ, дӯстони азиз, ин аломати хуб нест. хуб, мегузарем ба саволи панҷум. менависад: доктор, пас аз табобат ҳамхобагии ман хуб шуд
ва доруҳои гуфтагиро як моҳ хӯрдам, вале вақте хӯрдани доруҳоро бас кардам, боз мардонагӣ сахт намешавад. Сабаб дар чи аст? хуб, сабаб дар он аст ки шумо ё ин ки пурра табобат нагирифтед, чунки одатан табобати эректилная дисфунксия то 3 моҳ метавонад вақт гирад, дар баъзе ҳолатҳо зиёдтар ҳатто, ё ин ки сабаби асосии бемориро нест накардед, ё ин ки рекомендатсияи духтурро риоя накардед. чунки шумо бояд донед ки пас аз табобат шумо бояд ҳатман хӯрокхӯрӣ, хоб, ҳама ино бояд ки режим дошта бошад. яъне сари вақт бояд хӯрок хӯред, сари вақт бояд хоб кунед, ба варзиш машғул шавед, аз хунукиҳо бояд худро сахт эҳтиёт кунед, вазни зиёдӣ агар бошад онро партоед, агар фишорбаландӣ бошад фишори хунро бояд паст кунед ва ғайра. агар ҳамин корҳоро шумо ба анҷом расонед, шумо метавонед аз ин беморӣ халос шавед. хуб, агар ки рекомендатсияи духтурро риоя накунед, албатта шумо аввал сиҳат мешавед ва боз ба ҳамин беморӣ гирифтор мешавед. хуб, дӯстони азиз, фикр мекунам ки дар ин ҷо хуб мешавад ки наворро ба анҷом расонем, чунки навор дар рӯзи баъд мешавад. ба 5 саволе ки ба ман омода буд ҷавоб гардондем. дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.